додгоҳи вилояти Суғд парвандаи Баҳром Холматов роҳиби созмони динии Сонмин Сунбогим дар Хуҷандро бозбинӣ карда ҷазои 3 соли ҳабси ӯро барои ҷурми тундгароӣ бетағйир гузоштааст. Баҳром Холматов моҳи июл бо ҳукми Додгоҳи шаҳри Хуҷанд барои барангехтани кинаву адовати динӣ мутобиқи банди 189 қисми 1 кодекси ҷиноии Тоҷикистон барои 3 сол ба зиндони низомаш умумӣ равона шуда буд. Вале Гулнора Амин ва вакили дифои Баҳром Холматов мегӯяд зери ҳимояш дар амалҳои худ ҷо доштани ин гуноҳро эътироф накардааст. дар суҳбат бо Радиои Озодӣ рӯзи 7 сентябр чунин гуфт. Амин ва афзуд иқдоми минбаъдаи онҳо ба тасмими Баҳром Холматов вобаста хоҳад буд. Баҳром Холматов роҳиби созмони кариягии миссионерии протестантӣ мафсум ба калисои пурраи инҷилии Сонмин Сунбогим баъд аз тафтиши фаъолияти ин созмон 10 апрели соли ҷорӣ аз ҷониби мақомоти амниятӣ боздошт шуд. Ӯ ба васхонӣ дар назди пайравонаш бо мақсади барангезиши кинаву адовати диниву мазҳабӣ бартарии пайравони ин ташкилоти динӣ аз дину мазҳабҳои дигар айбдор ва алайҳиаш парванда боз шуд. Замони тафтиши парванда Холматов дар боздошт қарор дошт. Некрӯз Маъруфзода додраси Додгоҳи Хуҷанд ки бозбинии парвандаи ӯро анҷом додааст, рӯзи 7 сентябр гуфт Баҳром Холматов ҳар ҳафта рӯзҳои ҷумъаву якшанбе дар бинои кӯдакистони собиқи дар маҳаллаи 12 шаҳри Хуҷанд ҷамоматҳои динӣ меорос. ӯ байни пайравонаш аз рӯи китобҳои дуҷилдаи марбут ба ақидаҳои ин созмон хвалы агон божественной дружбы, дуредгарии ғайриоддӣ ва живая жизнь вазҳо мехонд ва ба қавли додрас давлати Тоҷикистонро давлати бехудоён ва кофирон меномид. вале худи Холматов дар зимни мурофиаи додгоҳӣ ин ҳамаро рад карда гуфтааст ки адабиёти мазкур то замони таъини ӯ ба вазифаи роҳибӣ дар утоқи кории ин ташкилоти динӣ дар Хуҷанд мавҷуд буд. дар китобҳои мазкур тибқи хулосаи ташхиси намояндагии маркази ҷумҳуриявии экспертизаи судиву криминалистии Вазорати адлияи Тоҷикистон аломатҳои барангехтани кинаву адовати динӣ пас задани шаъни инсон аз рӯи муносибат ба дин дида мешавад. ба гуфтаи Гулнора Амин ва вакили дифои Холматов дар кӯдакистони собиқ дар Хуҷанд маркази созмони миссионериву динии куриёи Сонмин Сунбогим ҷой гирифта буд. мутобиқи ҳукмномаи додгоҳ Баҳром Холматов дар зимни мурофиа гуфтааст ки ӯ соли 1994 ба ташкилоти миссионерии Сонмин Сунбогим пайваст ба дини масеҳиро пазируфт. ӯро соли 2013 ба раҳбари ин созмон дар Хуҷанд таъин карданд. ба қавли ӯ ин ташкилоти динӣ беш аз 200 аъзо дошта рӯзи якшанбе ба намозгузорӣ аз ин ҳам зиёд ҷамъ мешуд. бино ба ҳукмнома Холматов дорои маълумоти олӣ буда соҳиби 3 фарзанд мебошад. қаблан суд нашудааст. калисои Сонмин аз соли 1990 дар Тоҷикистон ҳузур дорад ва то замони қабули қонуни нави дин бештар ба ҳайси созмони миссионерӣ ё мубаллиғӣ фаъолият дошт. қонуни нави дин ва озодии виҷдон ҳамаи созмонҳои мазҳабиро маҷбур кард ки барои фаъолияти расмӣ дубора номнавис шаванд. ҳоло дар Тоҷикистон беш аз 70 созмони ғайриисломӣ сабти ном шуда фаъолият доранд.